иқдоми нав аз компанияи Faberlic либостибӣ. Касоне ки аз 1 сентябр то 10 сентябр номнавис мешаванд 500 рубли русӣ ва ё 75 сомони тоҷикӣ тӯҳфаи пулӣ мукофотонида мешавад. касоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, яъне мо 20 нафар мехостем, 10 нафар ёфтем ё 10 нафари дигар барои лидер тайёр кардан, барои тайёр кардан дар сатҳи баланд. касоне ки мехоҳанд ҳамкорӣ кунанд, марҳамат, мо ният дорем ки аз 1 сентябр то 1 сентябри соли 2024 одамонеро тайёр кунем ки ҳамаи бонусҳои Faberlic-ро гирифта тавонанд. барои ҳамин шумо ҳам метавонед ки аз ин шанси хуб истифода баред ва бо мо ҳамкориро оғоз намоед. ҳамкорӣ дар сатҳи баланд мегузарад ва он одамоне занг зананд ки дар дил ҳаваси зиндагии худро тамоман дигар кардан ҳастанд. боқӣ сарбаланд бошед, бо ин рақамҳои дар зер буда занг занед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз барои шумо барашкаҳои сангзадаги санги хамелеон қатӣ нархи дона 120 сомон, оптом 100 сомонӣ. марҳамат, кадомида дар кор мешавад. барашкаҳои якум сорт қатӣ задагиян санг задагиян, ина деюм цветаш. цветҳо ба дараҷаи олӣ зуран. ина марҳамат бинед чихел сангҳошон қоидави кадагия. инаи сеюм цветаш. барашкаҳои аднатонида санг задагиян. ина марҳамат бинед баднатони бархтния. беҳад мулоими зуран. нархи дона 120 сомон. и ҳар свет мешавад 70. яъне хеле сияҳ мешавад, хеле сияҳдиқ мешавад, бо беранг мешавад. ин аҷоиб цвет доранд. барои ҳамон видеода оқан нағз наметавонанд. яке ай пеш ба дараҷаи олӣ нағзанд. санг задагӣ аҷоиб буд. инаи чорум панҷум цветш. як 20 расветка ҳаст, яъне ки 20 ранг дора. 20 рангаш пака ҳастай. ин аҷоибиш ҳамия ки цвет метавад. ҳар хел шида места. ина барои марҳамат кадомида дар кор мешавад. сангошон хамелеони тоза ҳай. оптом 100 сомона, дона 120 сомон. ина марҳамат санг дор қоидави кадагӣ аҷоиб буд. марҳамат кадомида дар кор аст. ина сангошон барои хамелеон буданаш ман ай пеш мегирам. билавни ҳози шумода барои рангош гуфтестам ки ҳозир 20 рангаш ҳастай. яъне кадом ранги шумода маъқул мешавад, шумо метавонед ки биёбед наямиҷо. ҳоло ки ҳамаи ассортимент рангоша ман гирифтагиам. марҳамат бинед шумо маъқулотунам партоед. афсус ки видеода нағз намеояд. ё чиба ки ё цвет метаванд. хел цветшон ҳар хел шида местанд. фақат ҳамун сияҳош камтарак дигар хел намешаванд. қати кабутош дигарош рангош иваз шида местанд. марҳамат кадоме ки Россияда бошад тезтар заказ кунам. чиба ки ё камтарам. марҳамат бинем мулоимишонда аҷоиб буд. мулоими зуран. качестваш аҷоиб буд. гулош шумода намудор боша. 20 расветка ранг, 20 ранг. марҳамат барои ҳамон кадоме ки мисол дар канал обуна шидагӣ нестин, обуна шавен. кадоме ки лайк мондагӣ нестин, марҳамат лайк монен. боқӣ сарбаланду обод бошен. видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунен. худоҳофиз.